бунёди бинои нави парлумони тоҷикистон ва ҳукумати кишвар рӯзҳои наздик шурӯъ мешавад. мақомоти тоҷик гуфтанд, ки ин ду бинои буҳашамат бо $220 миллион грант ё кӯмаки бебозгашти чин бунёд хоҳад шуд. дар ин бора ҷамшед аҳмадзода, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмон хабар дод. мақомот гуфтанд, сохтмони биноҳо то 4 сол тӯл хоҳад кашид. 1 миллиард 500 миллион юан ва ҳамон вақташанда 200 доллар ба гарондагон 220 миллион буд. Не ҳар ду. Парлумон 120 миллион, бинои ҳукумат 100 миллион. мақомот гуфтанд, бунёди ин биноҳо аз сӯи чиниҳо сурат мегирад ва бар асоси гуфтушуниди дуҷониба 80% кормандони маҳаллӣ ҷалб хоҳанд шуд. бунёди биноҳои нави парлумон ва ҳукумати тоҷикистон дар ҷои бинои собиқи шаҳрдории Душанбе ва вазорати кишоварзӣ дар маркази пойтахт сохта мешаванд. баландии бинои асосӣ 49,7 метр бо назардошти гумбаз 70 метрро ташкил медиҳад. бинои ҳозираи парлумони тоҷикистон дар аввали солҳои 50 аз рӯи тарҳи меъмор Стефан Анисимов бунёд шуда ба истилоҳ неоклассисизм аст. қаблан ҷомеаи мадании тоҷикистон дар як нома ба унвони раиси ҷумҳури тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва шаҳрдори Душанбе Рустам Эмомалӣ хоста буданд, ки ҳадиақал 10 бинои таърихӣ дар пойтахти кишвар бо шумули чойхонаи роҳат, бинои шаҳрдорӣ, вазорати кишоварзӣ, театри лоҳутӣ, бинои раёсати ҷумҳурӣ ва академияи илмҳои тоҷикистон ҳифз карда шавад. баъзе аз сокинону муаррихон бар зидди вайрон кардани биноҳои қадимӣ ҳастанд ва мегӯянд, ҳудуди пойтахт аз ҳисоби заминҳои атроф васеъ карда шавад. аммо мақомот ба ин назаранд, ки зарфияти биноҳои кӯҳна кайҳо ба поён расидааст ва бояд дар ҷои онҳо биноҳои бисёр табақа сохта шавад.